мавзуна султонова мехоҳад бо ду кӯдакаш ба русия равад. фарзандонаш ваксинаи бемории полиомиелит ё фалаҷи атфолро гирифтаанд, вале дар ҳеҷ куҷое ба ӯ дар бораи манъи сафари кӯдакон чизе нагуфтаанд. Ман 3 сола 4 сола ман ахуҷан омдам ҳамунҷа билет гирифтам ин хел вая нашундам гапа акун аз шумо шунидам фаҳмидам. дар асл ин гузарондагии кӯдакон. баъзе мусофирон дар фурудгоҳи душанбе гуфтанд баҳсҳоро дар бораи манъи муваққатии сафари кӯдакон дар шабакаҳои иҷтимоӣ диданд ва санадҳои бедоштии лозимаро гирифтанд. населёни пункта ҳастай ку маркази саломатӣ ҳамуҷа рафта ҳуҷҷатҳои даркора гирифтем. кӯдаки ман охирон бор 7 июл буд. оҷа 4 моҳ мешавад. дар ин бора ягон кас ягон чи нагуфтай 2 рӯз қабл чи хабар ёфтем аз ин чи. аз куҷо хабар ёфтем? аз сомонаҳои интернетӣ. дар фурудгоҳи душанбе сафари кӯдакони то 6 сола ки ҳамроҳи волидонашон буданд пешгирӣ нашуд. як намояндаи фурудгоҳ ба радиои озодӣ гуфт касе онҳоро барои манъи сафари кӯдакон ба русия вазифадор накардааст. дар вазорати тандурустӣ тасдиқ карданд ки аз манъи сафари кӯдакон фурудгоҳҳои кишварро расман огоҳ карда буданд. ва дар ҳолати анҷом додани назорати эпидемиология аз ҷониби хадамоти федералии ҳимояи ҳуқуқии истифодабарандагон ва беҳдории инсони Федератсияи Россия ё ин ки Роспотребнадзор ба мо огоҳӣ омад, яъне ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳӣ омад ки дар ҳудуди Федератсияи Россия шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан кӯдакони то синни 6 сола дарёфт гардидаанд ба қайд гирифта шудаанд ки онҳо хориҷкунандаи худи ҳамин полиомиелити намуди дуи бо ваксинае ки мо нав тазриқ кардем ё ин ки онҳоро ваксина кунондем, яъне NOPV аст. ва албатта эҳтимолияти сарзадани ин гуна сироятро дар Федератсияи Россия онҳо тахмин карданд. ҷаъфаров таъкид намуд ки қарори содир намудаи вазорат на танҳо ба русия балки ба дигар кишварҳо низ дахл дорад ва афроди дорои душарвандӣ низ бояд онро риоя кунанд. мегӯяд дар ҳолати муҳим ба таври истисноӣ тамоми санадҳои бедоштии кӯдакон талаб карда мешавад то онҳоро иҷозат диҳанд сафар кунанд. худи ҳамин қарор тавассути мактуби дигаре ки аз ҷониби роҳбарияти вазорат ба имзо расонидааст ва агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқ ва пурзур кардани назорат фиристода шудааст. ҳамзамон ин қарор барои татбиқ ба тамоми марказҳои назорати давлатии санитарияи эпидемиологии вилоятҳо, махсусан минтақаҳое ки дар он фурудгоҳҳои байналмилалӣ ҳастанд ва нуқтаҳои гузаргоҳи сарҳадӣ доранд бо дигар давлатҳо ҷиҳати пешгирӣ кардани интиқоли сироят ба дигар давлат ва паст намудани ҳолатҳои эҳтимолии сарбории эпидемиологӣ. тибқи иттилои ин ниҳод 15 сентябр давраи сеюми эмкунии кӯдакон бар зидди бемории фалаҷ анҷом ёфта дар маҷмӯъ беш аз 1 миллион кӯдаки то 6 сола ваксина гирифтаанд.